Пул бро. А ту чӣ? Мо шинос нестем. Гӯш ки, сагбача, ма бур ту гуфтосиям, ма да канса мерам, ма ягу бачи худои мо намефурӯшам, фаҳмидӣ? Ма бур ту гуфтосиям. Виё будан се кас: Ғайрат, Асқар, Биржан. И ҳамаш фикр фикри Биржан буд. Вақте виёи кор кардосу буданд, ман ҳамаш видео съёмка карда будам. Ама съёмки аргин нашаяд, ман метавонам бир шумо биёрам. Паго оварданаш метунӣ? Албатта. Набошад, паго интизори туям. Хе, гум шава кунем. Раҳмат, командир. Вай бар ман гуфт, ки ту ганда хушрӯӣ. О, Абду, биё. Салом, ачам. Короче, пацано, намехоҳам ҳамин темаро кушом. Вообще, не ки маҷбурам ҳозир. Короче, дар байни худои криса. Короче, дар ҳисобтони ҳар чорума дар сауна даонҷа буд, фақат ҳар чорумо. Дига ҳеч ка набуд. Ина, ҳамон вақт накармон ман 10 000 гум шуд. Фикр кунед? Пацано, раст ин хел разговорай. Дар история ман як телефончо бурида будам. Чётко буд. Баъд аз он бозӣ ҳамун телефон кие дузӣ. Короче, пацана, ман мехостам гап занам. Дар история дар бассейн будем. Чимкенан дар о бозӣ. Ана, ҳамунҷа ҳар чорумо будем. Ноутбук мон кудом паданала дузӣ. О, ҳаста ҳам хел тема. Бла, ин ки мошне. Ёфтан дар кор биям. Йоу, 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 ба ҳама салом. Короче, имрӯз пранк мекунем ягонта духтарака. Воу, воу, хушрӯяк, мумкин аст шуморо як минут? Албатта, мумкин аст. Братан, братан, вай буғуза. Ман ягон хел буғуз нестам, нормалаям. Нормально, чӣ дурӯғ мегӯӣ натуре? Бо чӣ машғуле? Ина, дар шаҳр гулят дорам, бо ҳеҷ машғул нестам. Мумкин дар шаҳр кататься мекунем дар мошин? Давай, давай, кататься мекунем. Шуд, тамом, рафтем. Вау, ҳей, чӣ, ин мошин нест? Не, ин аст. Аа, мешад. Чӣ, рафтем набошад, а? Не, исто, ту ҳайрон нашудӣ? Барои чӣ? Ну чихе чӣ, Ламборҷина, ин хе мошин зур, а инҷанда истодаи мошин пири безеб. Ту рӯи безеби маро дидӣ? Барои ман пофиг аст, ич хел тачка аст, фаҳмидӣ? Кайф мехоҳам. Шин дар мошин, рафтем. Ин пранк е просто. Хеле пранк? Шин дар мошин, ман кайф мехоҳам. Братан, чӣ кор мекунем бия? Ман намедонам, кудом оқ падара. Фуру! Сарде! Фуру! Сарде! Фуру! Худои сарде! Э, гуфтан ҷу, бачаҳо, шумо фаҳмидед, се ки чихе тарих гам мезанам? Е, ганда интересно. О, ана вай омад. Сека, брат, бір пацана ягу тарих зур гап зан, илтимос, як бор. Илтимос, як бор. Шаб, короче, тасаввур кунед. Саҳар хестам. Анҷумон пӯшидам. Аста дар калидор бурондам. Дурни туалет дурондам. Шимин полно кишидам. Бо чӣ дальше ш? Шиштам. Ту беақлӣ чӣ? Таърихҳои нормальный дорӣ? Гапзан! Ҳаст дар бораи 50 литра баклажка. Э, натао, брат, гум шуда. Худат монанд далбаёбо, бигӯй таърихота. Э, Абзал, Абзал, исто, исто, ту куҷо? Дар бораи баклажкаи 50 литраш нашунидам. Сека.